асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баромадҳои хеш иброз медоранд, ки соҳаи тандурустӣ яке аз самтҳои аввалиндараҷаи сиёсати иҷтимоии давлати Тоҷикистон ба шумор рафта, давоми солҳои охир бо маром рушд карда, то имрӯз ба пешравиҳои назаррас ноил шудааст. ҳукумати мамлакат дар ин давра ба пешрафти соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, барои ҳалли мушкилоти ин соҳаи ҳаётан муҳим тадбирҳои зиёдеро амалӣ гардонид. солҳои охир ба муассисаҳои тиббӣ таҷҳизоти замонавӣ бештар ворид гардида, ба ин восита сатҳи ташхису табобати беморон беҳтар шуда истодааст. духтурони ҳамаи равияҳои ҳифозати тани сеҳату рӯҳи солим кӯшиш ба харҷ дода истоданд, то ки ба ҳифзи солимии ҳар фард саҳм гузоранд. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара дар пайгирӣ аз сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар раванди идома бахшидани ислоҳоти соҳаи тандурустӣ ба масъалаҳои рушди сармояи инсонӣ, воридсозии таҷҳизоту технологияи замонавӣ ва таҳкими заминаи моддиву техникии муассисаҳои тандурустӣ ва ба ин васила беҳтар намудани дастрасӣ, сифат ва самаранокии хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ, истифодаи шаклҳои нави кӯмаки аввалияи тиббиву санитарӣ аҳамияти зарурӣ медиҳад. дар шаҳри Исфара 77 муассисаҳои тиббӣ аз ҷумла беморхонаи марказии шаҳрӣ бо 777 кати табобатӣ, беморхонаи пост бо 30 кат, 5 беморхонаҳои минтақавии деҳот бо 200 кат, маркази мубориза бар зидди бемории сил бо 25 кат, маркази наркологӣ бо 10 кат, 4 маркази саломатии шаҳрӣ, 15 маркази саломатии деҳот, 23 бунгоҳҳои саломатӣ, маркази иммунопрофилактика, маркази ҳамбастагии бемориҳои кӯдакона, маркази репродуктивии шаҳр, 5 нуқтаи ёрии таъҷилӣ, маркази мубориза бо вируси норасоии масъулияти одам, маркази ташаккули тарзи ҳаётии солим, маркази бемориҳои рӯҳӣ, маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ ва ё 11 адад муассисаҳои тиббии хусусӣ ба аҳолии шаҳр хизмат мерасонанд. дар ин муассисаҳо 2072 нафар кормандон аз ҷумла 186 нафар табибон ва 1017 нафар ҳамшираҳои тиб шабонарӯзӣ дар ҳифзи сеҳатии мардум фаъолият доранд. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр бо мақсади баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ ва фароҳам овардани шароити мусоиди корӣ ба табибон барои пурқувват кардани заминаи моддию техникии муассисаҳои тандурустӣ тадбирҳои зарурӣ меандешад. боиси қаноатмандист, ки солиёни ахир соҳаи тандурустии Исфара ба таври назаррас рушд меёбад. пойгоҳи моддию техникии муассисаҳои соҳа пайваста мустаҳкам гардида, сатҳу сифати хизматрасониҳои тиббӣ беҳбудӣ меёбад. имсол низ иқдомҳои ободкорона тақвият ёфта, айни замон бунёд таъмири ҷорӣ ва куллии иншоотҳои соҳаи тандурустӣ бо сифат ҷараён дорад. дар ин радиф бо ҷалби сармояи хориҷӣ аз ҷумла бо маблағгузории ЮНИСЕФ шӯъбаҳои сироятии бачагона, ҷарроҳии хурдсолон, таваллудхона, шӯъбаи бачагона ва ошхонаву ҷомашӯйхонаи беморхонаи марказӣ бо харҷи 15 миллион сомонӣ аз таъмири куллӣ бароварда шуда, дар доираи амалигардонии лоиҳаи Касса ҳазор сохтмони бунгоҳҳои тиббӣ дар маҳаллаҳои Кодон ва Сангтӯдаи ҷамоати диҳоти Ворух бо маблағи умумии 1,5 миллион сомонӣ идома дорад. шӯъбаи таваллудхонаи беморхонаи марказии шаҳри Исфара яке аз шӯъбаҳои калони ин макони дармону табобат маҳсуб меёбад, ки дар доираи ин иқдомҳои ободкорона бо сатҳу сифати баланд аз навсозӣ гардида, барои кору фаъолияти табибон ва хизматрасонии дараҷаи баланд ба мардум шароитҳои созгор фароҳам оварда шуд. табибони ватандӯсту меҳнатпарасти шӯъба бо ҷидду ҷаҳд меҳнат карда, барои баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ бо донишу хиратпешагӣ, дастони мӯъҷизаофар ва суханони нек саъю кӯшиш менамоянд. шӯъбаи таваллудхонаи беморхонаи шаҳри Исфара аз тарафи вазорати тандурустии ҷумҳурӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ташкилоти ғайридавлатии ЮНИСЕФ ҳамин сол пурра аз таъмири куллӣ бароварда шуда, барои ҳар як зани таваллудкунанда ҳуҷраҳои алоҳида ташкил карда шуд. ба занҳои мо таъминоти оби гарму нарм ва ҷойхоби рахту нарм фароҳам оварда шуд. аз тарафи вазорати тандурустӣ таҷҳизотҳои ҳозиразамон
нав дароварда шуд ба таваллудхона ва ба истифода дода шуд. дар шӯъбаи таваллудхона беш аз 13 нафар кормандони соҳаи тиб фаъолият дошта ба ин ҷо аз тамоми минтақаҳои шаҳр ниёзмандон ташриф меоранд. ҳамзамон кормандон барои боз ҳам беҳтар намудани сифати хизматрасонии тиббӣ ба занони ҳомила то қадри имкон пешгирӣ намудани фафти модару кӯдак, коҳиш додани теъдоди бурриши қайсарӣ ва ба роҳ мондани усулҳои муосири табобату нигоҳубин талош мекунанд. бо маблағгузорӣ аз буҷети маҳаллии шаҳр қисми берунаи бино ва саҳни ҳавлии таваллудхонаи беморхонаи марказӣ бо харҷи 235 000 сомонӣ аз навсозӣ ва таъмиру тармим гардид. маврид ба зикр аст ки аз ҷониби вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ба шӯъбаи эҳё, осебшиносӣ ва ҷарроҳии беморхонаи ҷамоати деҳотӣ Чоркӯҳ низ таҷҳизоти тиббӣ ба маблағи 996 000 сомонӣ дастрас карда шуд. дар арафаи таҷдили рӯзи кормандони тиб дар деҳаи Дурдасти Сурх нуқтаи эҳё ва ҷарроҳӣ мавриди истифода қарор дода шуд. мавҷуд набудани ҳуҷраи ҷарроҳӣ яке аз масъалаҳои муҳими ҷамоат мебошад, ки бо он сокинони маҳал солҳост ки рӯбарӯ ҳастанд ва барои анҷом додани ҷарроҳӣ ба маркази шаҳр мерафтанд. аз ин роҳ ифтитоҳи нуқтаи нави ҷарроҳӣ ва эҳё барои сокинони ин деҳот тӯҳфаи арзанда дар арафаи таҷдили 32-солагии истиқлолияти давлатӣ мебошад. раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода ифтитоҳи бинои нави тиббиро барои сокинони ҷамоат таҳният гуфт ва изҳори умед кард ки табибону ҷарроҳони маҳаллӣ бо донишу таҷрибаи кофӣ боварии мардумро сазовор хоҳанд шуд. раиси шаҳр дар суҳбат бо кормандони соҳаи тиб онҳоро бо иди касбиашон табрик гуфта қайд намуд ки бо дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Исфара ба рушди соҳаи тиб ва фароҳамсозии шароити замонавии корӣ барои табибон тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. таъкид гардид ки рӯзҳои наздик чунин иншоотҳои муосири тиббӣ дар дигар ҷамоатҳо низ мавриди истифода қарор дода мешаванд, ки дар натиҷа барои фаъолияти духтурон шароити мусоид фароҳам оварда хоҳад шуд. бинои табобатӣ бо дастури вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Мирбодулло Каримов бо харҷи 350 000 сомонӣ сохта шуда бо сифати баланд бунёд гардидааст. нуқтаи ҷарроҳии деҳаи Сурх барои 5 кати беморӣ пешбинӣ гардида таҷҳизоти замонавии ҷарроҳӣ ва эҳёгарӣ аз ҷониби вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон таъмин карда шудааст. кормандони соҳа дар бинои замонавӣ ба эҳтиёҷмандони ҷамоат хизматрасонии тиббиро аз рӯи ҳамаи намуди ёрии аввалияи ҷарроҳӣ ба роҳ хоҳанд монд. табибон аз ҳусни таваҷҷӯҳ нисбат ба рушди соҳаи тиб ва бунёди иншооти замонавӣ изҳори хушнудӣ карда таъкид доштанд ки барои халқу ватан хизмат мекунанд.